тавре аз маркази матбуоти прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, ҷинояти кушторҳо дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд кушода шуда, айни ҳол бо парвандаи ҷиноятии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон Худойбердиев Солеҳҷон Набиевич, соли таваллудаш 1 январи соли 1998, сокини шаҳри Конибодом, ҷамоати деҳоти Фирӯзоба, деҳаи Гулбоғ; Тухтаев Аҳадҷон Насибҷонович, соли таваллудаш 10 майи соли 1997, сокини шаҳри Конибодом, ҷамоати деҳоти Фирӯзоба, деҳаи Гулбоғ; Равшанов Бахтиёр, соли таваллудаш 29 майи соли 1998, сокини шаҳри Конибодом, ҷамоати деҳоти Лоҳутӣ, деҳаи Санҷидзор; ва Одилов Манучер Солиҷонович, соли таваллудаш 22 апрели соли 1996, сокини шаҳри Конибодом, ҷамоати деҳоти Ҳамробоев, кӯчаи Абдуллоев дастгир карда шуданд. фаъолияти гурӯҳи фаврии тафтишотӣ таҳти назорати роҳбарияти олии мамлакат қарор дошта, тафтишот идома дорад.